Салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Гвардиола ишораи ба Барса омаданро кард. Дастаи каталонӣ дар талоши фаъол кардани амалиёти нави иқтисодӣ. ҳунари Абде Барселонаро дар ҳайрат гузоштааст. Атлетико ба футболбози дигари Барса чашм андохтааст. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо хоҳем гуфт. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Бароҳат шинед ки мо оғоз мекунем. Дӯстон, Паго Барселона дар сафар муқобили Жирона ҳунарнамоӣ хоҳад кард ва дар бозии мазкур боз ҳамлагари асосӣ Левандовски иштирок нахоҳад кард. Оё шогирдони Хави дар лаҳзаҳои ҳассос ба натиҷаҳои дилхоҳ даст меёфта бошанд ё не? Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 бо промокоди Барса TG. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. хабарнигороне ки дар нишасти хабарии сармураббии дастаи Манчестер Сити Гвардиола иштирок карданд, имрӯзҳо ҳама расонаҳои хабариро бо гуфтаҳои Гвардиола пур карданд. Гап сари он аст ки Гвардиола майли ба Барселона омаданро доштааст ва бо ҳамин мақсад дар вақти Артетаро мисол овардан дар бораи Барса гап задааст. Ёдовар мешавем ки Артета, собиқ бозингари дастаи Арсенал, қаблан ҳамчун ёвари Гвардиола кору фаъолият карда буд ва баъди пешниҳоди ҳамкорӣ аз ҷониби Арсенал ӯ ба Лондон барои вазифаи навро гирифтан рафт. Агар ман ҳам ёвар мебудаму аз ҷониби Барселона пешниҳоди ҳамкорӣ мешуд, ман ба он даста мерафтам, зеро Барселона хонаи ман аст. Ман он нафаре нестам ки маҷбури касеро қапаму рафтан намонам. Одам бояд ҷое равад ки худро роҳат ҳис кунад. маҳз бо ҳамин корҳои шахсони муҳим дар олами футбол пешравӣ дар ин варзиш мешавад. Тарбия кардани кадрҳои нав ва тақсими дониш бо онҳо чунин нафаронро мисли Артета ба миён меорад, ки комёб дар лига мегарданд. Хави ҳам дар садри ҷадвали Ла Лига бо Барселона ҷой дорад ва гуфтан мумкин ки саҳми Гвардиола каме ҳам бошад дар ин ҷо ҳам дида мешавад. Дар назар дорем ҳамқофия будани Хавиро бо Гвардиола. Барселона боз ҳам фишори нави иқтисодиро бо амалисозии нақшаҳои нави даста аз сар бардоштан мехоҳад. Даста тасмим гирифтааст ки Барса ТВ-ро ба фурӯш гузорад. Бошгоҳи каталонӣ талош дорад то лимити маоши футболбозонро дар Ла Лига боло бардорад ва қабули қарори иқтисодӣ низ ба он ишора мекунад. Барселона медонад ки барои иҷрои талаботҳои Ла Лига бояд маоши футболбозон коҳиш дода шавад, вале ба ина нигоҳ накарда фурӯши Барса ТВ фоидаи иловагӣ ба даст медиҳад. ин амалиёт метавонад ҳамчун фишанги нави молиявӣ баҳо дода шавад, вале ба фурӯш гузоштани Барса ТВ шояд қарори дурусти фоидаовари даста нашавад. Барселона ва бозингари дар иҷора будааш Абде диққати махсус равона карда истодааст. Мақсади даста дар он аст ки баъди аз иҷора омадани ин футболбоз ӯро ба ҳайати асосӣ шомил кунад. Бозиҳои охири Абде хеле хуб гузашта истодааст ва нақши ӯ дар рақобатҳо муҳим шуда истодааст. Барселона ахиран сари мақсад омад ки Абдеро ба тими асосӣ якҷо кунад. ӯ бо ҳайат пеш аз мавсими нав ба тамринҳо мепайвандад ва сармураббию роҳбарияти Барселона ба Абде шонси наве хоҳанд дод. аз дигар дастаҳои аврупоӣ бахусус аз Англия Вулверхэмптон ба Абде мароғ зоҳир карда пешниҳодҳо низ кардааст, вале каталониҳо нияти фурӯхтани Абдеи мароккоиро надоранд. мухлисони азиз, канали мо дар Telegram ва ҳамчунин Instagram низ фаъолият дорад. Лутфан ва силкаи дар описания буда дар омада обуна шавед ва сари вақт аз рӯйдодҳои муҳим огаҳӣ пайдо кунед. қаблан барои дастгириятон сипосгузорем. ҳамлагари Барселона Ферран Торрес барадари бошгоҳи мадридии Атлетико афтидааст. Атлетико мақсад дорад ки баъди рафтани Караско Торресро ба ҷои ӯ гирад ва омода аст барояш 45 миллион евро пардохт кунад. Новбаста аз бозии ноустувори Торрес дастаҳои дигар барояш мароғ зоҳир карда истодаанд. Хави то ҳол ба ӯ умед дорад, вале агар бошгоҳ розӣ шавад, пешниҳодҳои хуб зиёданд. Атлетико аллакай чанд маротиба дар рабудани бозингарони каталониҳо муваффақ шуд ва ин навбат ҳам дунболагири бозингари нави Барселона шудааст. Аз мавсими нав Атлетико хати ҳамлаи худро ба куллӣ иваз хоҳад кард. Бозингарони зиёде тарки даста хоҳанд кард ва бо ҳамин сабаб аз ҳозир ҷойгузини онҳо дар ҳоли шомил шудан ба бошгоҳи мадридӣ ҳастанд. хуб, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. Пайгири мо бошед ва бо Барса TG бимонед. хайр дӯстон.